салом дӯстони азиз ва обуначиҳои канали Мошин Теҷи, ман ҳастам бо шумо Бобоҷон Саидов. Курси имрӯза дар рӯи экран мошинаҳои фурӯшӣ хитонад. дар номаи дар рӯи экранай WhatsApp имода равон кунед. дар видеонавори имрӯза 12 мошини фурӯшиай беҳтарин мошинаҳои бародаро. дастгири моро фаромӯш накунед, дар видео лайк монед. шахсоне ки бори аввалан дар канали мо ҳатман подписатсия кунед, зангулачаро зер кунед то ки якумин шуда видеои моро тамошо кунед. мегзарем ба навори имрӯза. бо диққат то охириша тамошо мекунем то ки айнархои мошинаи фурӯшии имрӯза бохабар бошем. якум мошини фурӯшӣ ВАЗ 21002 соли бароришиш 2004 солай. объём моториш 1.6 литрай. коробка передачаш механикай. сӯзишвориш бензин газай. 5 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. 4 баллони навзадагӣ. мошин ягон камбудӣ надорад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. нархша 12000 сомон. ҷои шича гуфтесай дига арзон намешавад. 14таш гуфтесай хай то 12 метавардаро. бо рубли ҳозира гардонем 80000 рубли русӣ мешавад. номеро барои маълумоти бештар дар рӯи экран. марҳамат занг занед. дастгири моро фаромӯш накунед, дар видео лайк монед ва дар комментария баъди видеоро тамошо кардан фикротона ҳатман нависед. мегзарем ба деюм мошини фурӯшӣ Honda ки соли бароришиш 1996 ай. объём моториш 1.6 литрай. коробка передачаш автоматикай. сӯзишвориш бензин газай. гази евро 4 задагиай. яксола ҳуҷҷат дорад. кондитсионер 4 электропакет. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нархша 37000 сомон гуфтесай бо рубли ҳозира гардонем 246000 рубли русӣ мешавад. боз ҳавдоам мешавад. номерошон дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумотҳои бештара аз худи соҳиби мошин гиред бародаро. сеюм мошини фурӯшӣ ВАЗ 21072 соли бароришиш 2011 солай. объём моториш 1.8 литрай. моториш инжекторай. коробка передачаш механикай. сӯзишвориш танҳо бензинай. мошина ай Москва овардагиян. мошин свежиякай. ҳуҷҷатош тамом шудагиай. 4 баллони навзадагиай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 27000 сомон гуфтесай бо рубли ҳозира гардонем 180000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. номерошон дар рӯи экран. марҳамат занг занед. чорум мошини фурӯшӣ Opel Vectra B2 соли бароришиш 1999 солай. объём моториш 1.8 литрай. 1.8 коробка передачаш механикай. сӯзишвориш танҳо бензинай. 5 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. 4 баллони навзадагиай. кондитсионер 4 электропакет ҳамаш кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Брянский. нархша 125000 рубли русӣ гуфтесай. боз ҳавдоам мешавад. агар шахсоне ки дар Москвай ба Москварам дар кор шавад меораша. номерошон дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумотҳои бештара аз худашон гиред. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ Opel Caravan Prastoy ки соли бароришиш 1997 ай. объём моториш 1.6 литрай. коробка передачаш механикай. сӯзишвориш бензин газай. яксола ҳуҷҷат дорад. 4 баллони навзадагиай. мошин ягон камбудӣ надорад. кондитсионер электропакет ҳамаша дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Рашт. нархша 26500 сомон гуфтесай бо рубли ҳозира гардонем 177000 рубли русӣ мешавад. боз ҳавдоам мешавад. номерошон дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумотҳои бештар аз худашон гиред.
шашум мошини фурӯшӣ BMW тройка соли бароришаш 2001 солай. Объем мотораш 1.8 литрай. Коробка передачаш механикай. Сӯзишвориш бензин газай. 5 моҳи дигар ҳуҷҷат дора. Кондитсионер, электропакет ҳамаша дора. 4 баллони навзадагиай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтар. нархша 38 000 сомон гуфтесай. бо рубли ҳозира гардонем 253 000 рубли русӣ мешава. боз савдоам мешава. номерошон барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумотҳои бештара аз худашон гиред. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ Mercedes сечкаи простоя ки соли бароришаш 1994 ай. объем мотораш 1.8 литрай. коробка передачаш механикай. сӯзишвориш бензин газай. 5 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. 4 баллони нав. мошин ягон камбудӣ надорад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ёвон. нархша 38 000 сомон гуфтесай. бо рубли ҳозира гардонем 253 000 рубли русӣ мешава. боз савдоам мешава. номерошон барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумотҳои бештара аз худашон гиред. ҳаштум мошини фурӯшӣ Opel Sedan соли бароришаш 1997 ай. объем мотораш 1.6 литрай. коробка передачаш механикай. сӯзишвориш танҳо бензинай. газа дидагӣ нестай. 6 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. 4 баллони навзадагӣ. мошин ягон камбудӣ надорад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Панҷакент. нархша 30 000 сомон гуфтесай. бо рубли ҳозира гардонем 200 000 рубли русӣ мешава. боз савдоам мешава. номерошон барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумотҳои бештар аз худашон гиред. бародаро лайк мондана фаромӯш накунед. баъди видеоро тамошо кунед ҳатман фикротонро дар комментария нависед. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ Daewoo Matiz ки соли бароришаш 1999 солай. объем мотораш 1.3 литрай. коробка передачаш механикай. сӯзишвориш бензин газай. 5 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. 4 моҳ танировка. 4 баллони навзадагӣ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Турсунзода. нархша 20 000 сомон гуфтесай. бо рубли ҳозира гардонем 133 000 рубли русӣ мешава. боз савдоам мешава. номерошон барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумотҳои бештар аз худашон гиред. даҳум мошини фурӯшӣ Mercedes сечка объемни соли бароришаш 1999 солай. объем мотораш 1.8 литрай. коробка передачаш механикай. сӯзишвориш бензин газай. гази евро 4 задагиай. 1 сола ҳуҷҷат дора. 1 сола танировка дора. 4 баллони навзадагиай. кондитсионер, электропакет ҳамаш 100% кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар райони Калхозобод. ноҳияи Калхозобод. нархша 60 000 сомон гуфтесай. бо рубли ҳозира гардонем 400 000 рубли русӣ мешава. боз савдоам мешава. номерошон барои маълумоти бештар дар рӯи экран. марҳамат занг занед. мегзарем ба 11-ум мошини фурӯшӣ Daewoo Tico ки соли бароришаш 1997 солай. объем мотораш 1.1 литрай. коробка передачаш механикай. сӯзишвориш бензин газай. 1 сола ҳуҷҷат дорад. 4 баллони навзадагиай. андирадар дора. монитор, задни камера ҳамаша дора. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Турсунзода. нархша 33 000 сомон гуфтесай. бо рубли ҳозира гардонем
220,000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. номерашон барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумотҳои бештар аз худашон гиред. мегзарем ба 12-ум мошини фурӯшӣ ВАЗ 21015 ки соли бароришиш 2005 сол ай. объём моториш 1.6 литр ай. коробка передачаш механикай. сӯзишвориш танҳо бензин ай. моториш инжектор ай. яксола ҳуҷҷат кардагиай. 4 баллони нав задагиай. мошин ягон камбудӣ надорад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. нархша 15000 сомон гуфтесай. бо рубли ҳозира гардонем 100,000 рубли русӣ мешавад. боз 17 мешавад. номерашон барои маълумоти бештар дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. хайр бародаро, аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мову шумо бошад то видеои оянда.